салом дӯстон, Садио Мане ба Премьер-лигаи Англия бармегардад. Ин камбеки афсонавии Премьер-лигаи Англия хоҳад шуд. Дастаи Ньюкасл мехоҳад ин футболбозро ба сафи худ ҷалб кунад. На танҳо Садио Мане, балки чанд нафари дигарро ҳам мехоҳад ба сафи худ ҷалб кунад. Гап сари он меравад ки бо сабаби маҳдудияти молиявӣ дастаи Ньюкасл наметавонад харидҳои калон кунад. Фонди Арабистони Саудӣ дар ин кор мехоҳад ба Ньюкасл кӯмак расонад. Ин даста ба ҳамин фонд тааллуқ дорад. Ин ва дигар хабарҳои муҳими футболро аз видеои имрӯзаи мо пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. бозии муҳими ҳафта Манчестер Юнайтед ба меҳмони Ливерпул меравад. Нигоҳ карда ба ҳолати дастаи МЮ, онҳо он қадар шанс надоранд ки дар Энфилд ягон хол ба даст оранд. барои ҳамин прогнози ман ғалабаи дастаи клуб ва Total Ball 6-3. интихоби худро шумо метавонед дар 1x кунед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва чандин топ-клубҳоро сарпарастӣ мекунад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промокод тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 бонус гарден. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дони Ван де Бек аз асорат озод шуд. шояд баъзеҳо чунин бозингарро фаромӯш карда бошанд. ӯ замоне дар сафи дастаи Аякс яке аз беҳтаринҳо буд. акнун бозингари мазкур расман футболбози дастаи Айнтрахт шуд. ӯ карьерашро дар Бундеслига идома медиҳад. Айнтрахт равзанаи хариду фурӯши футболбозонро мунтазир нашуда Ван де Бекро гирифт. то ин дам Дони дар дастаи Манчестер Юнайтед буд. Тенхаг ӯро на ба майдон меоварду, на аз даста ҷавоб медод. ин бозингар дар асирӣ буд. аз замони ба МЮ омаданаш ӯ танҳо ним мавсими дар Эвертон дар иҷора буда бозӣ мекард. дигар футболбози мазкур наметавонист дар бозиё бошад. пас аз мавсими хеле олӣ дар Аякс, ин бозингар яке аз он футболбозоне шуд ки дастҳои зиёд ба ӯ таваҷҷӯҳ карданд. яке аз онҳо Манчестер Юнайтед буд. Ван де Бек маъз ҳамин дастаро интихоб кард, вале тавре маълум шуд ин интихоб нодуруст буд. футболбози замони ояндадор ба бозингари ҳамеша дар захира нишастагӣ мубаддал шуд. ба Айнтрахт ин футболбоз дар кор аст. олмониҳо бовар доранд ки Дони метавонад ба формаи пешинаи худ баргардад. ҳамчунин дар Айнтрахт фишор ба сари ӯ кам хоҳад буд. ба МЮ Ван де Бек лозим нест. манкуниянҳо ғайр аз ӯ боз чанд ҳимоятгари дигари таоми рангу пӯстро доранд. барои ин футболбози мазкурро Манчестер Юнайтед бемалол ҷавоб дода метавонад. Кристофер Нкункуро ба фикрам фаромӯш накардед. шояд бисёриҳо то ҳол фикр кунанд ки ӯ дар РБ Лейпциг аст, аммо шумо хуб дар хотир доред ки футболбози мазкур акнун бозингари Челси аст. ҳарчанд ӯ тобистони гузашта ба дастаи Челси гузашт, то ҳол ягон бозии расмиро нагузаронидааст. ӯ дар омодагиҳои пеш аз мавсимӣ дар бозӣ бо дастаи Боруссия Дормунд осеб бардошт. ин осеб рӯзи 3 август гирифта шуд. пас аз ҳамон рӯз Нкунку дар табобат қарор дошт. билохир ӯ саломатии худро барқарор кардааст. акнун ӯ метавонад ба дастаи Челси кӯмак расонад. ӯ бо умедҳои зиёд ба Челси омад. кулли мухлисони дастаи шаҳри Лондон ин футболбозро интизор буданд. маълум аст ки пас аз чунин танаффуси калон ин футболбоз якбора наметавонад формаи завони Лейпцигро нишон диҳад. ба ӯ нишон додани бозии сатҳи баландтарин мушкил мешавад. ва аммо новобаста ба ин гуфтаҳо, қисми зиёди мутахассисон бовар доранд ки Нкунку дар Челси мавқеи худро зуд пайдо карда метавонад. ӯро хеле зиёд дар Лондон интизор буданд ва Нкунку бояд интизориҳоро бароварда кунад. гуфта мешавад ки Нкунку дар бозии даври мазкур ки бозиҳои даври 17 доир мешаванд ширкат хоҳад кард. аввалин бор ин ҳамлагаро дар ҳайати Челси дар бозии расмӣ хоҳем дид. Джейден Санчо метавонад аз сафи дастаи МЮ рафта карьерашро дар дастаи Барселона идома диҳад. гап сари он меравад ки манчестериҳо мехоҳанд Рафиняро аз Барселона ба Англия баргардонанд. яъне дастаи шаҳри Манчестер мехоҳад бозингаронро иваз кунад. нақшаи онҳо чунин аст ки бояд Рафиня ба МЮ ояд ва Санчо бошад баръакс ба Каталония равад. ин футболбоз мехоҳад аз МЮ ҳарчи зудтар равад. дар шаҳри Манчестер Тенхаг умуман ба Санчо имконият намедиҳад. ӯ кайҳост ки ба майдон ворид намешавад. муносибати Тенхаг ва Джейден Санчо пурра бад шудааст. онҳо тоқати ҳамдигарро надоранд. дар мусоҳибаҳо ҳам ин ду нафар нисбати ҳамдигар мисле ки нафрат доранд. Тенхаг бовар дорад ки Рафиня метавонад бозии беҳтар дар канори хати ҳамла нишон диҳад. Антони ҳам он нафаре нашуд ки дар ин канор бозии устувор нишон диҳад. ин ивазкунӣ метавонад ба фоидаи кор шавад. Санчо дар ниҳояти кор метавонад маҳоратҳои худро пурра дар Барселона нишон диҳад.
аз дастҳои арабистони саудӣ Ньюкасл ҳақ дорад ки чанд бозингарро ба ҳайси аренда ба сафи худ ҷалб кунад. яке аз чунин бозингарон Садио Мане аст. айни замон дар дастаи Ньюкасл шумораи зиёди бозингарон осеб доранд. ин даста дар даври охири марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионон шикаст хӯрд ва аз гурӯҳ баромада натавонист. онҳо ҳатто ба Лигаи Аврупо ҳам набаромаданд, чун дар гурӯҳ танҳо зинаи чорумро гирифтанд. бо сабаби мушкилиҳои калони кадрӣ дастаи Ньюкасл акнун талоши онро дорад ки барои мавқеи беҳтар гирифтан дар чемпионати Англия ҳаятро қавӣ кунад. қаблан ҳатто гуфта мешуд ки Криштиану Роналдо метавонад ба сафи дастаи Ньюкасл ояд. шарт ҳамин буд ки агар Ньюкасл ба Лигаи Чемпионҳо барояд, пас Роналдо барои бозӣ кардан дар мусобиқаи дӯстдоштаи худ метавонад барои бозӣ кардан дар ин тим розӣ шавад. лекин баъдан Криштиану гуфт ки ӯ дар Ал-Наср шод аст ва намехоҳад ба ягон ҷои дигар равад. яъне варианти бозгашти Криштиану ба футболи Аврупо дигар мавриди назар қарор надорад. Мане бошад метавонад барои боз дар футболи сатҳи баландтарин будан ба Англия баргардад. дар дастҳои Саутгемптон ва Ливерпул корнамоиҳои бузурги ӯ дар хотири ҳама мондааст. голҳо ва хетрику ҳама намуд амалҳои афсонавии ӯро мухлисони футбол фаромӯш накарданд. пас аз чанд муддат мо метавонем боз шоҳиди бозиҳои ҷолиби Мане дар Премер Лигаи Англия шавем. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардарон дар паноҳи Аллоҳ.